мегӯянд ки агар дар дунё ақаллан як нафар зан монад ҳам барои заргар кор ёфт мешавад. оре, маҳсулоти заргарӣ зару зеварҳо аз қабили ҳалқаю гарданбанд, дастпонаю ангуштарҳои тиллоию нуқрагин аз азал писанди занбонувон аст. ин аст ки санъати заргарӣ дар ҳар давру замон рушду нумӯ меёбад. дар самарқанди кӯҳанбунёд ҳам ҳунари мазкур ки таърихи қадима дорад рӯ ба пешравӣ меорад. номи заргарони бо маҳорат устоду шогирд Маъмур Маърупов ва Ҳасан Қурбоновҳо низ имрӯзҳо дар ин равия хеле маъруфанд. нигоҳ накарда ба ҷавонии худ Маъмур Маърупов ба Ҳасан Қурбонов ҳаққи устодӣ дорад ки мегӯяд: сабабчи падарамо ҳамкасон бо ёздагӣ ин одам ки мон ҷӯйра ёшигӣ пешанба омодаам тамошо кардаш кор карда ёд китам. ин кас худаш одами необычный, уникальный. нишон надода ин кас уже ҳамеша ҳамтун нигоҳ карда вайка худашон ёд кида рафтан мекунам. аз устоди заргар суол кардем ки барои заргари хуб шудан чӣ лозим мешавад. зеҳни тез закорда вай одам художник шуда геҷ закор авваланбор кашта тониста геҷ закор гӯшка тониста геҷ закор сабр шуда геҷ закор ин чиза заказо американ биёд ҳар хел давлатон биёд россия ба чиқа корумон аст. ба шогирдии ҳар он кӯ шод гардад бувад рӯзе ки худ устод гардад гуфтаанд бузургон. Ҳасан Қурбонов ки имрӯзҳо худ низ ба дараҷаи устодӣ расидаасту шогирдони зиёд дорад, овони шогирдиашро ба хотир овард. амакбачаҳон заргарӣ мекард. майда нусхаба ино тилло кати каргешва ҳавас када шогирд шуда аминоба амакбачаҳон рафта гирдам. аз мусоҳибамон пурсон шудем ки ҳунари заргарӣ осон аст ё душвор ва чӣ нозукиҳо дорад ин касб. вай чунин посух дод: осон дешва осон не ҷудо дили васеъ талаб мекунад ин касб. ҷудо қиинчиликаш мӯл асараш ҳаракатка ёдгирад мешуд. лекин ман барои ман малярия када мен гачкорӣ ки уже мӯл кор кардем уже ин чиз осон шуда рафтам осон. ҳар нафаре ки бо ҳунарманд дар суҳбат мешавад албатта мепурсад ки ӯ асосан чиҳо месозад. мо низ аз заргар дар ин хусус пурсон шудем. маҳсулотҳо дастхона ҳамеш даст месохтаги чизо ҳалқа зеб гардан рементҳо ҳозир уже кордам сохсем талаб шуиса заифонда чӣ пурсан любой чиза сохта мекунем. ҳозир коркастаги мо тилло сони нуқра корфармисем нуқрабаям талаб ҷудо калон шуда европа давлатош ман ҳамин туриста омада мона ҳамин нуқраи мо бо ҷудо ишқаш баланд чизои назм аст чизои антикварни чизоям уже сохтам бо гузаштаги мо. боиси хурсандист ки имрӯзҳо дар қатори дигар соҳаҳо ба рушди соҳаи заргарӣ аз ҷониби ҳукумати Ӯзбекистон эътибори хоса дода мешавад. қабул гардидани якчанд қонунҳо оиди рушди соҳаи мазкур ва гузарондани чорабинҳои гуногун дар ин равия далели гуфтаҳои болост. аз ҷумла ба наздикӣ дар Бухоро бори аввал фестивали байналхалқии зардӯзӣ ва заргарӣ баргузор шуд ки қаҳрамони лавҳаамон Ҳасан Қурбонов низ дар он иштирок карда ғолиби ҷои якум гардид. 2021 сол Самарқанд шаҳраш ва ташаббус ва иштирок кардем. худо беҳисоб шукр чизои хушрӯймои бурорда якум ҷой додам шаҳр bo'yicha. мана 2022 сол Бухоро ба ҳаракат карда бо айнам зиёд чизои хушрӯй сохта бурордем. худо беҳисоб шукр якум ҷой додам инҷо беам. дани 58 давлат ва Европа давлатош Осиё ҳаракати 20 сола кор кардагемоя натиҷаша дидем да. eng yaxshi zargar birinchi o'rin Ҳасан Қурбонов, O'zbekiston. ҷудо корои хушрӯймоли буд, лекин ҳамин жюри қатаркати Франсия буд. жюри ҳамно корои мона дида сифатоша дида талаб ва ҷавобдегиша дида мо ба якум ҷой дидам ҷудоям хурсанд шудем. ҳеҷ ки намедонист даромадам ва баъд аз даромада шитаги мо дуюм сеюм ҷоя Франсия мен дигар давлатҳо додам якум ҷой додагишам бутун бехуд шуда мондем. лекин худо беҳисоб шукр хурсанди зиёд шуд. албатта муваффақияти шогирд муваффақияти устод аст ё ин ки мегӯянд ки устод чӣ гуна шогирд намуна. Маъмур Маърупов низ ҳамчун устод аз ин дастоварди шогирдаш мефахрад. ҳамқа хурсанди устод ба вай мерасидааст. ман якум бори ҳис кардам гуфтан ҳамшудаги дараҷа ба ин зӯрин ҳамхеле одам хурсанд мешуд ин чизба. ман ин хеле муваффақиятоша дида албатта ҳамавақт якум ҷо ба шаҳр мебарам.
заргари ҷавон Ҳасан Қурбонов нақшаҳои зиёд дорад. Мехоҳад ки мактаби заргарии худро ташкил кунаду ба пешрафти ин соҳа ҳиссаи арзанда гузорад. Шогирд Самарқанд bo'yicha bizda ziyod дорем. Mana яхтаги шогирдаш худаш аз хонаш ба кор кайсад. Mana худи мон ба заказ мелшад ва ёбам тин. Ва ё худаш заказ шад мон ба амон онда ёрдам пурсда. Амон натунистек чиз оша фамида байкам ёре. Мон мактабак шудан ба ҳаракат кайсем. 2021 сол ман проект када буронда будам. Кам тамиланган бачаҳо мегирам када ҷудо ҳамин бачаҳо ба ҳамин чиза дигар давлат ба бачаҳо беҳунар рафтан ҳамин ҳунар кати равад ки фоидаш мелтар бачаҳо ба мешуд. Муаммои мо кредит мона. Амон як атрафи давлат ҳисобаш ба ин хеле банк тамонаш ки не атрафи давлат ин ту кам фоиз ҳунармандои барош куда ин ту ёрдам сифаташ агар шавад агар ҷудоям назм шуд. Ман камаш 50-100 та бача ки корфарандам имкониятам аст. Ҷоям ҳам ҳаст. Ҳама шароитам ҳаст. Ҳамин якта пул салака маъмул шуд кредит. қаҳрамони мо дар баробари ҳунарманди чирадасту заргари моҳир будан инсони самимию хоксор ва меҳнатдӯсту оилапарвар аст. ӯ дар ҳавлии худ ки дар маҳаллаи Сулфакабутаки шаҳри Самарқанд ҷойгир аст, боғе барпо кардааст ки вақтҳои холиашро бо аҳли оилааш дар ин боғ мегузаронад. писаронаш Далерҷону Ҳабибҷон ва духтарчааш Заринабонуи дӯстрӯяк дастёриаш мекунанд. ҳамсафари зиндагиаш Лолахон бошад, мудом дар хизматаш камарбаста. бо бесоб шукр 20 сол боза кор кунасем ягон сил мухтоҷ наштем. Ҳамштаҳамин ҳунарамо ҳамин ҳунара ман барои чи ҳаракат кайсем ки ҳамин шогирдо халқ фарзандоша ки ёд дием худаш худашо обод кам бирад. Ҳунар кати одам ҳеҷ вақт хор намешуд. Ҳеҷ вақт илоҷаш бошад ҳамин бачакоя ҳамеша ёш бачоя ҳунар ки тамин када рая худашро ӯн кунонда ҳамин ҳунаро ки тамин кунем кута ҳаракат кайсем. ҳунар омӯз кас ҳунармандӣ дар кушоӣ кунӣ на дар бандӣ. оре ҳақ бар ҷониби ин гуфтаҳо. ҳунар сарчашмаи давлат аст ва ба қавли шайх Саъдӣ ҳунарманд қадр бинад ва дар садр нишинад ва беҳунар ҳар ҷо равад луқма чинад сахтӣ бинад. Дилрабо Назар ва Фаррух Ёлдошев махсус барои Орион.